дар вохӯрии нақшавии намояндагони кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон ки имрӯз дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода бо сокинону фаъолон доир гардид, роҷеъ ба риояи талаботҳои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо таҳрири нав аз санаи 20 июни соли 2024 қабул гардид, суҳбату мулоқотҳо доир карда шуд. Зимни баромади хеш нотиқон иброз доштанд ки ҳадаф аз қабули Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав пеш аз ҳама дар баробари пешрафтҳои соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ, сиёсию фарҳангӣ ва густаришёфтани вазъи ҷомеаи имрӯза, зарурати ба танзим даровардани паҳлӯҳои соҳаҳои мазкур ҷиҳати пешбурди ҳаёти ҷомеа ба миён меояд. Қабули қонуни мазкур дар рушди анъанаҳои миллӣ, эҳёву гиромидошти расму оинҳои аз байн рафта, ба таври шоиста муаррифӣ намудани арзишҳои волои фарҳангу тамаддуни бою пурғановати миллати тоҷик ба ҷаҳониён мебошад. Татбиқи ин қонун ба танзими маъракаҳои серхарҷу пурдабдаба ва мунтазам корҳои фаҳмондадиҳӣ бурдани коршиносон дар байни аҳолӣ ва ба ин васила баланд бардоштани фарҳанги хоҷагидории сокинони мамлакат мусоидат менамояд. Дар баробари амалӣ гаштани қонун ва дар сатҳи ҳар як хонаводаи сокини мамлакат мушаххасан дарк намудани моҳияти он ва дар ин замина камхарҷ гузаронидани маъракаю ҷашнвораҳо, пасандоз намудани маблағҳои зарурӣ ба беҳтарсозии фазои зиндагии хонаводаҳо, аз ҷумла фароҳам овардани шароит барои таҳсилу забономӯзии фарзандон, шарафманд шудани онҳо ба дастовардҳои илмию варзишӣ, таҳсил намудан дар донишгоҳҳои бонуфузи байналмилалӣ мусоидати фаъол хоҳад кард. Бинобар ин ҳар як сокини мамлакатро зарур аст то дар татбиқи бандҳои қонуни мазкур аз ҳисоби сарфаю сариштакорӣ ва камхарҷ намудани маъракаҳои оилавӣ ҳиссагузор бошанд. Инчунин қайд гардид ки нафарони нияти сафари ҳаҷ дошта, пеш аз ҳама ба беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии худ, фарзандон ва ободонии диёри хеш аҳамияти аввалин дараҷа диҳанд, зеро ин амали хайр ҷиҳати беҳбуд бахшидани сатҳу сифати зиндагии сокинон низ саҳми назаррас мегузорад. ҳамзамон роҷеъ ба масъалаи паст намудани сатҳи хурофотпарастӣ дар байни аҳолӣ ва пешгирӣ намудани муроҷиати сокинон ба фолбинону сеҳргарон аз иштирокчиён даъват ба амал оварда шуд ки ҳамкориро бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пайваста ба роҳ монанд то дар ҳалли ин мушкилӣ дастҷамъона саҳмгузорӣ намоянд. Дар идома аз ҷониби иштирокчиён сухану пешниҳодҳо доир ба риояи қонуни мазкур сурат гирифта, зикр гардид ки чунин мулоқоту вохӯриҳо метавонанд дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии сокинон ҳиссагузор бошанд.